дар Самарқанд дар бинои 43-юми кӯчаи ба номи Ислом Каримов ки дар шафати майдони регистон қад кашидааст, маркази ҳунармандон ҷойгир буда, ин макон яке аз ҷойҳои дидани бобу дӯстдоштаи сайёҳон аст. Зеротале ки аз номаш бармеояд, дар ин ҷо ҳунармандоне ки бо ҳунарҳои мардумию қадимаи тоҷикӣ сару кор доранд, сарҷамъ омадаанд. Алишер Очилов ки худ аслан зодаи ноҳияи Қизилтепаи вилояти Навоӣ аст, низ ҳамчун ҳунарманд дар яке аз ҳуҷраҳои ин марказ хонаи кории худро дорад. Ба кӯчида омадани вай ба Самарқанд ҳамагӣ 1 сол шудааст, аммо ӯ аллакай дар байни ҳунармандони самарқандӣ дӯстони зиёд дорад, зеро вай дар баробари авлоди сеюми наққошон будан дар ин соҳа соҳиби маълумоти олӣ ҳам мебошад. ин ҳунар наққошию миниатюра, санъати миниатюра мебин. наққоши кати миниатюра санъаташ вобаста. миниатюра ба наққошиам мешуд, нақш ба миниатюраам карда мешуд. манам хел ин санъата соҳибаш ҳамин наққошиам миниатюра санъаташам донистанаш дар кор. 5 сола 6 солагем ҳамин хел сурат расмо мекашам худам. ба дасти мактаб тамом кардан Бухоро рафта, Бухоро ба ҳамин университет ба рассоми факултеташ ба даромада ҳамонҷо ёд гирифтам. 4 сол хондем. инҷа наққошӣ, ганҷкорӣ, миниатюра, мисгарӣ, ҳар хел ҳамин санъатҳои ёд гирифтем. барои ин санъата омӯхтан сабр дар кор, сабр якум дараҷа меистод, эътибор талаб мекунад, меҳнат, хондан дар кор, ҳамина таърихаша донистан дар кор. чуқур донед ҳамин қатар нағз. ин хатти арабӣ ҳаст, ин Қуръон китобум як сура, як дуо. ҳамин хел ман ҳамин санъати хаттоти хабарам ҳаст. رباه عفوك إني للنور مدت يداي نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. ҳозир ҳаминҷа фақат фурӯхсем короя сайёҳон мебиён инҷа тамошо мекунанд, тошон ба мехаранд, ҷудо шавқошон баланд гашта гашта мебиён инҷа. Появится бумага, да? Книги, да? Для садов, для огородов. Очень полезная птица. А вот здесь она начинает изображена, да, я так понимаю? Да. Шогирдо ду писарам ҳаст, саром ёд гирифтааст ба даст мактаб. шогирдон бо Бухороба ҳаст, як 3-4 та ҳаст. ҳеҷ набошад дар як инсон як ҳунара донад, ин ҷудо нағз. ҳунара сара ёд гирифтана якум қиин мешуд. сабр кунед, агар шавқ бошад, агар ин рӯз осон мешуд. кай ки ина ёд гирифтед, шумо ба ин як осон чиз, осон ҳунар, як осон машғулот шуда мемонад. оянда баям ин як даромад манбааш мешуд ҳамин чиз. мо бо ҳунари худ O'zbekiston Samarqandda mashhur mekunем.